Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш J. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав равон кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо давомхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дошта бошед, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имо экранбада рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор астаи Opel хечбеки сайстайнои зур, Opel Caravan, Opel Sedan ва астаи Opel Vectra ва сечкаҳои бо нархҳои арзон ва мошинои советски ва дӯстон азиз адита велик ва веделикҳои ба моторам ҳастае ки фурӯшӣ бо нархҳои арзон ва инчунин Opel Astra J. дӯстон азиз, навори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментар нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо ки дар кор ҳастанд, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Хоб, курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 165 сомонӣ камтар, курс поён формат ва бошад навор асар мекунед, то охираш тамошо кунед, маромад рафте. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хубиро ба шумо тавсия метем ки компания яка Ёқуб яка аз территорияи Москва, Московская област бори шуморо қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе ва территорияи шаҳри Бухтар оварда мерасонанд. Мошини майдаам доранд ки мошини майда кади рафта бортона аз амун хонатон мегиранд. ба территорияи Хатлон 25 та ноҳияш оварда мерасонанд ва ба территорияи Тобе маркази ҳамин Душанбе ҳамарӯз оварда мерасонанд. Обшин, Регар, шаҳри Душанбе, Рудаки, Ваҳдат, тарафи Варзоб, Ёвон, хоб Уяли, Данғара, Кулоб, обшин территорияи Душанбе ҳама гирд ваҳнаш ва территорияи Хатлон 25 та ноҳияш оварда мерасонанд. се та рақам аст ки ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳар се шатасон аз имо WhatsApp пайваст доранд. Якуним компания астае ки ба территорияи Хатлон ба ҳама ҷош бор мебаранд. аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон мекунад, ба шумо тавсия метавем бортона рӯй кунем. ина бачаҳо гираниса машта аз ин ки гузашта омад. ина бачаҳо ака чӣ хел гузашта омада ай граниса 100% акад ин ҳами хеле бекамти ин ҳами акай баҳрон дар қисмати шумо ай мақсад мебара бе очират мегзарона мебиёра. ин ҳамо мақсад ягон камти набуд 100% мошин камфорт нест ра баъда мен пен нестай мошин рав бошед кадоме ки документ надори е документ ҳам документдоршам гузашта рафтестай эҳтиёт кина ҳамон мен меқапатона тафтиш накарда он пул теша мегзарем небед. ина ака ина 5 кас бедокумент буд. документ набуд 100% ара ана мехоҳам ина ҳамин мошин ака бетонеши бо занг базанед. ина номрош мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яка мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастае дӯстон ки Opel Astra F астае ки дар кузифи хечбек сайстайнои беҳтарин соли 56-1997 астае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотор 1.6 литри простои коробкаш барадор автомат ай. сайстари мошин мега бениҳоят тоза, мошини якдаста такси гаштагӣ неста. дӯстони азиз, мошин 4 та балони 90%, кондисионер, танировка 7-8 моҳи дига. хоб, мошин мегӯяд бениҳоят тоза, мегӯяд ягон расход надорад, фақат мегири газ метиҳӣ. ҳуҷҷатҳои солона дорад ва 8 моҳига танировка. хоб астае кондисионер, дӯстони азиз, моторуш бениҳоят тоза. умуман ягон сарапина, пӯсидагӣ, хали чизо умуман надорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара ва фурӯхта мешавад бо нархи 45 000 сомонӣ ки бо арзон мешавад. 45 та мега одамое ки харидори наличӣ боша арзон мекунад. кондисионер, магнитофон ҳамаш кор мебуд. 4 дискаҳои молодёжнӣ дорад. якум рақамошо рақамои Тоҷикистон ахир 33 кор мекунад ва дуюм рақамошо номери Россия аст ки нашам кор мекунад. инашда ҳам имо ҳам WhatsApp пайваст дорад. агар мошине ки берасход хоҳед агар ин маромад ба шумо мошине ки берасход 45 та арзон мекунад. дар ноҳияи Данғара мошин гарантиш кати мегӯяд бе ягон камбудӣ умуман расход надорад. шахсоне ки мехаранд рақамода занг занем, бо ба шумо маълумотша мефаҳмонад. дӯстони азиз, шумо дар хариди рекламаҳои мошино, хонаҳо, заминҳо, квартира кадом намуде ки реклама дошта бошед, маромад сурат маълумотша рӯй кунед, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. лайкора гузорем ва навора позитсияш кунед. мегзарем ба дуюм техникаи фурӯшӣ.
вели материал ҳастае баъдон ки велик не вели материали фурӯшӣ ҳам хеле ном доштае ки бензинакия бен ёд экономия моторакия ки сайстаниш беҳтарина мега соҳибуш айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёрон ва фурӯхта мешавад бо нархи 2000 сомонӣ ки бо арзон мешавад бензинаки мотораки вели материал 1 литр мерези бовар ки то бегара мегардӣ ҳолаташ мега нахадвай ҳолати кори даем омада бина мега арзон мекунем дӯстони азиз шахсоне ки мехарад рақамҳои тисиашон аст промои кор мекунад нархша мега 2000 сомони аст бо арзон мекунем муомила мекунем хай чизи экономия мақсад ки мисол 1 литр мерези бовар ки як қиёмат мегардӣ одамоне ки агар ҳай кардагӣ бошанд хичон медонанд бештар маълумотои пурра аз соҳиби ҳамин вели материал хе ном доштае промои рақамҳошон кор мекунад лайкора фаромӯш намекунем ва силка навора падисаш мекунем мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Toyota Corolla 3 аст баъдон ки соли барои 2011 солае ки судишвараш бензини холия авбио мотори 8 литре коробка автомата ҳолати мошин мега беҳтаринае мошин мега тозаак таъриф намекунам мега соҳибаш омада бина мегад мошин ҳолати свежӣ мокри асфалт салон тоза балон пашка консер электропакет ҳама чӣ дорад ягон камбудӣ надорад алиш не то қассуми холӣ ва дӯстони азиз одамони харидори аниқ мегазанд чунки одами коргара мегад беҳуда нороҳат накунам айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 124000 сомонӣ ки бо арзон мешавад тоқа бензини холия мега ҳолаташ беҳтарин бадрон рақамҳошон мегафон аст кор мекунад мошин дар душанбе кадометон ки мехаред маромад занг зада бештар маълумотша гиред фақат харидору алиш намешавад мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Daewoo Matiz аст баъдон ки светои золотисти соли барои 1999 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад абио мотори 1 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дӯстони азиз мошинча мега нахада мотор простои аст яксола ҳуҷҷата дорад ҳай ягон маълумотои аниқ ва иловагиша тариқи телефон мегиред кадометон агар Daewoo Matiz харк бошед коробкаш механим да инам хеле светаи салон паломаш тозаак нархша мега 17900 сомонӣ мега бо муомила дорад камтари дига не ки бисёр арзон намешавад мега аниқ одамое ки мақсад мега 15 14 хе нархҳо умуман намешавад хайхтон бо гап мезанем 17900 сомонӣ мумкин 17 мета ё ки мумкин 16 мета ишахтон аниқ кунед рақамҳошон билайна кор мекунад дӯстони азиз шахсоне ки агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ яки хона замин квартира кадом намуде ки барои фурӯхтан ягон реклама дошта бошед маромад пешкаш кунед мо реклама мекунем мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон ки Daewoo Nexia аст ки светои вишнови светои олучагӣ соли барои 1996 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад абио мотори 1.6 литре коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега 100% моторша мега нав кадаге 4 та балонша мега пачка гирифте ва дӯстони азиз салоншам хай соз аст мошин мега нахаду мотор ва балон пачка айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 11000 сомонӣ ки боз муомила дорад 11000 сомонӣ дар назди капоти мошин мегад муомила мекунем шахсоне ки Daewoo Nexia мехаридагӣ бошед на рақамҳошон аст мегафон кор мекунад метавонед ки бештар маълумотои пурраша гиред харидори аниқ боша мега арзон мекунем ва маълумотша мега тариқи телефон мефаҳмонем маромад занг занем мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ боз як мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон ки Opel Astra F аст ки дар кузофи хетчбек светои вишнови олучагӣ краскаш хай соза соли барои 1990 аст ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад абио мотораш 1.6 литре коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад люк салон тоза 4 балони ҳолати корӣ 4 калпак хай мошин ҳолати корида мега соҳибаш нахадаи варид парича нагуфтае дӯстони азиз нархи мошина мега 18000 сомонӣ мега бо арзонтар мекунем ва маълумотои бештар мега тариқи телефон ё ки ай назди капоти мошин омада бинед ҳамин нархи гуфтаашона бо ҳамирам арзон мекунад мақсад ки 18000 бо савдо дорад ин мошин бадрон инашам айни ҳол дар душанбеи пойтахта қарор дорад рақамҳошон билайн интродуксион аст кор мекунад шахсоне ки мехаранд фақат харидори аниқ метавонанд ки занг зананд мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Opel Astra F аст баъдон дар кузофи караван аст ки соли барои 6
1995 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. Авбио мотор 1.6 литр коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техника. Дӯстон азиз, мошин ҳамаш хай простой ҳастае. Обши мошин хай камтар бигем расход, барои ки кас мечест ки кам кор дора. хитон дар сурат дидестае ки мошин обши расход дорад. 95 сора нахадва неки камтар меличовка расходуш мекунад. агар хоҳем нархи мошина мега 19500 сомонӣ гуфтесем, бо арзон мешавад. ва дӯстон азиз, ин мошинашам қарор дорад дар Душанбе. бисёри мошини имрӯзаи мо аз Душанбе ҳастае. шахсоне ки мехаранд Opel Caravana арзон мешава, рафта аз пеш бинед ва қачон савдо кунед. 95 сол 19000 сомонӣ 500 нархаш бениҳоят арзон ҳастае. хая 10000 сомон расход мекунед, мошинича нахадо мешавад, занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае. баъдро ки боз Opel ҳастае ки Opel Vectra A қариби 8 Opel шид хай бисёр хоҳиш мекунанд ва модам урӯӣ мекунанд. Opel Vectra A ҳастае ки соли барои 1991 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. мотор 1.6 литри простой, коробка механика, сайстани мошин бадрон нахадвае. мошин 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 та балон мегӯяд пачкаи мошин мега нахадвае. агар солшам мега кӯна боша, ин хел мошин 100% мега ҳолаташ беҳтарин аст. 7 моҳ ҳуҷҷат ва 4 та балон нав, 4 диска ҳам дорад. мошина мега фақат заводӣ мекунӣ, газ метиҳӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Деваштич ва фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомонӣ ки боз арзонтар ҳам мешавад. 12000 сомонӣ савдо дорад. мумкин 10000 дам, мумкин 11000, мумкин 9000 дам гиренша хай вобаста ай шумо ва фурӯшанда мекунад. рақамбошо тисела дӯстон аз кор мекунад. мошин дар ноҳияи Девашти тарафи Хуҷанд. шахсоне ки мехаранд маромат занг занед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз, мошини фурӯшии боркаш ҳастае ки гурзавой ҳастае ки соли барои 2008 сурае ки сӯишҳоиша нагуфтанд мумкин дизела ё ки намедонам газ бензина хайхтон аниқ мекунен. хо ҳамаҷош мега 100%. дӯстони маълумотои мошин хела камтара ки хайхтон узр зиёд айхчон мегирен. мошин мотор мега 100%, коробка 100%, балон ҳолати кора, кузоваш тоза мега нозода ҳастае. мошина мегирем фақат мега кор мекунӣ. запаска паска салонамаш тоза. обши мошине ки нахаду кор мекунад. хай одамое ки хеле мошинро мефаҳманд, шарт нест ки мо ҳамаша фаҳмонем. нархи мошина мега 50000 сомонӣ гуфтеса, бо арзонтар ҳам мешавад ва мошин дар Душанбе пойтахта қарор дорад. гурзамои савасфал, яъне ки мошини боркаш, сайстани беҳтарин. маълумотои аниқ ва пураша асбобашон гиред маромад. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае. баъдро ки дар кузови седан светои шоколадни соли барои 1996 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. мотор 1.6 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин люк, 4 диска, салон тоза. дӯстон азиз, мошинча нахадва ҳастае. хай камтар лакаш сӯхтагӣ буда. ҳамира як лак мекунем мошинча обшим лакаш камтар капотош сӯхтагӣ будаем. обшим камтар ва хеле мақсад кас мечест ки кор дорад, не ки светои хадавои не мошинои зур ҳастае. 96 солае. нархаш бениҳоят арзон. нархи мошина мега 25000 сомонӣ мега бо арзон мешавад ва мошин дӯстон азиз айни ҳол дар территорияи Душанбеда қарор дорад. агар ҳамин седан савдо нашуда боша, метавонед ки шумо савдо карда гирен. нашуд хадавои пӯсидагӣ ва ҳуҷҷатҳои мошин ягон чи гуфтагӣ нестае. 25 дӯстон азиз, агар нашуда боша савдо, метавонед ки шумо савдо карда гирен. рақамошо мегафон маромат занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае. баъдро ки мошинои советски молодёжни ВАЗ 21 соли барои 1975 ҳастае ки 34 бензини холия, авбио мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ВАЗ 21011 солаш 1975, сайстаниш нахаду 4 диска ва мошин мега пол оборот заводӣ мешавад. боз мошина мега ай4 мега сидмат када метиҳем. мошин мега нахада мега 100% омада бинем. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухта, шаҳри Қурғонтепа ва фурӯхта мешавад бо нархи 8000 сомонӣ ки бо ҳамира мега даже арзонам мекунем. бениҳоят мега срочна сум дар курай. шахсоне ки ВАЗ 21011 хайдор ҳастанд, мақсад ки мухлиси ҳам хеле мошина ҳастанд, ин нархи арзон ва мошинча хеле ухажвен тозак ҳастанд. рақамошон аст дар поини видео, кадоме мехарад маромад занг занад. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс ҳастае. баъдро сечка соли барои 1994 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. авбио мотор 1.8 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
мошин 4 дискаҳои рамашка, 4 баллони ҳолати корӣ, раднои краскаи сиёҳ. Дӯстон азиз, мошин фақат камбудиш ҳамин ки як краскаш мекунад. Мақсад ки лакош сӯхтага аст ба ҳамин расход ки краскай соҳибаш гуфтага ки фақат як краскаш мекунед тамом. Дигар маҷои мошин мегӯяд 100%. Свети раднои сиёҳ аст ва 4 та электропакет ам дорад. нархи мошина мега 32000 сомонӣ мега бо арзонтар мекунем ва дӯстон азиз, мошин дар шаҳри Бохтада айни ҳол қарор дорад. 32000 сомонӣ муомила дорад. Фақат расходош краска мекунем. Айхи мошин нахадвае. خب فقط آدمانی خریدار میگه زنگ زن التماس میگه بهوده زنگ نزنید. رقمشون هست بیلین کار میکند. شخصانی که میخرن مرامت زنگ زن. دوستان عزیز این بود نوار امروز ما تا ویدیو آینده.